ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои ҳама каса созен хубен. ирӯз 21 сентябри соли 2023 навори пешнаро хондем. ду канала комментариша аз рӯи комментариҳо мошин пешниҳод кардем, тамошо кунед. иншоалло маъқултон мешава. вақте ки мошино писанд омад, дар ҳамун соҳибош занг зада рафта харидор кунед. бачаҳо азиз, хотири меҳнатҳои мо лайкотон намонен, чанд қадр метавонед мо дастгир кунед. ба канал подписатсия кунед. касоне ки подписатсия мекунанд ҳар рӯза 50-60 нафар, ҳамун тугмачаи зангодаро зер карда монед, баъдан шумо хабардор мешавед мо навори нав кардем. бачаҳо азиз, хона ва замини квартира, техника, аппарат, мошино барои фурӯш боша, агар дар ҳамин ватсапи экранда равонаш кунед, иншоалло рекламаш мекунем, фурӯхта метавонем. шумо ҳаракат мекунем, шумо дастгирӣ мекунем. дар комментар нанависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай, мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария ҳамун мошиноро дар навори баъдина баҳри шумо пешниҳод кунем. бародар азиз, хушо тамошо кунед, навора хулоса дастгирӣ кунед. фақат мо эълон аз ҳар мекунем, ҳама каса тамошо кунем. бачаҳо азиз, беҳтарин мошино 10 дона мошин баҳри шумо. мошини фурӯшӣ якум, бародар азиз, танген қабул кардем. танген дар шаҳри душанбе соли 2007. ҳамин тангена мо, бародар азиз, рости гап 3 борай рекламаш кардем. ҳамин акада сундар курай срочна бонам 10 русид мега бо мотори наваш кардем. балонош пачка, нархиш 25000 сомонӣ, бо арзон мешава. акада сундар курай, коробкаш механика, 1 сола документ, бензин газ кор мекуна, 4 балони пачка, 10 рӯз пеш мотор кардагӣ, хадавои нав, ягон камбудӣ надора. ҳамин мошини хидмати гуфтам мо дар қайд карда мефурӯшим. срочна сундар курай. мотор, коробка, хадавои беҳтарин, ягон ҷои трешина, яъне ки задагӣ, пусидагӣ надора. хулоса мошини дастӣ мо мефурӯшим дар душанбе, дар ҳамон тарафҳои товус назди парки нав. бачаҳо азиз, мошини фурӯшии дуюм, бародар азиз, ҳами яка хоҳиш кардан дар ноҳияи фархоранд. опел сидан хоҳиш кардан ки бояд срочна фурӯшем. чихлои мерседес агян, моториш 1.6 простой, мошини камрасход. дарони мошина бинем, бародар азиз, тозаи хушрой. хулоса ҳамин қамеша гуфта мо дар қайд кардан. сӯзишвориш гази холӣ, солиш 1993. хоб, номеро транзит дар ноҳияи фархор бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. успед кинен дӯстони азиз, ҳамин мошина мошинхароб бихарен. бо муомила ҳам дора, мошин камтар кор дора. ватсапош 933 04 05 95 барои гирифтани маълумоти муфассал. бародар азиз, худотон занг зад бо оиди мошин маълумот бигирен. лайкотон намонен, моро дастгирӣ кинен хотири меҳнатҳо. мошини фурӯшӣ сеюм, дӯстони азиз, москвич 407. ин мошин аз рӯи комментарияш дега, бачаҳо азиз, солиш 1989. дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 6000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, мотори 1.6 литр. мошин хулоса хеле гаштагиай, пробегша 464444 километр. иҷа қайд кардан. коробка механика, арзон мешава бо камтар. намедонам ҳолати мошин чӣ хелай. ӯ тарафша худотон занг зада аз ҳола аҳволи мошин бо хабардор шен. срочна мефурӯшем, мега 6000, бо арзон ҳам мешава. рақамош 97 72 02 10. занг зада пирсен. мошини фурӯшӣ чорум, дӯстон азиз, ваз приора, солиш 2011. дар душанбе бо нархи 26500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин газ, кузов хечбек, мотор 1.7, коробка механика. мехонем. салом бародаро, мошин созай, хулоса хуби бадай, ягон дард надора. мотораш, коробкаш хадавой, музика, короче мошин тенҷи бадай. харидор дар корае ки бифурӯшемаш ҳай мекунӣ мегардӣ. гап тамом. биё бин срочна фурӯшчаи сундар курай. хулоса ки ҳами яка хостан рақамошта занг занед 36 бахши 30 600 707. рақамош барои тамос мондагӣ. ҳамон нафарое ки ҳар рӯза дар ҳамон комментария менависен. приора.
26500 сомон дар душанбе. занг зара пурсен худон. мошини фурӯшии панҷум бачаҳои азиз, Daewoo Nexi солиш 1995, 11500 сомони нархаш. сӯзишвориш гази бензин кор мекунад. кузоваш седан, свет синий, мотор 1.6, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка ходовой 100%, баллонош 70%, ҳуҷҷатот то охири солай. мотора нав кадем, срочна мошини фурӯшиай. ҳами состоянии бардори азиз, Daewoo Nexi солиш 95, 11500 сомонӣ мефурӯшаш. хулоса ки худотон занг занен, боз аз ҳолу аҳволи мошин бохабар шен, рафта баъд харидорӣ кунен. аввал занг занен, хел беҳуда хонашон нарем бачаҳои азиз. мошини фурӯшии шашум дӯстони азиз, Toyota Corolla. Corolla солиш 2005, 68000 сомонӣ фурӯхта мешавад дар душанбеи мошин. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотор 1.4, коробкаш автоматика. срочна фурӯшиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш созай. задни камера, кондисионер, телевизор. хоб ходовой 100%, мотор 100%, коробкашам 100%ай мефурӯшемш. Toyota Corolla солои 2005. навори пешнада Toyota Corolla, Toyota Camry ҳарча хостанд ки монем, хай мо ёфтем Toyota Corolla баҳри шумо. ҳамира пешниҳод кардем. боз мошиное ки шумо дар лозимай дар мо комментария метавонем пешниҳод кунем, баъд навори пагоина тамошо кунем. мошини фурӯшии дигарӣ, 2107 ваз, солиш 2003 сол, дар ёвон, 10000 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш бензин, кузов седан, мотор 1.5, коробкаш механика. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳамин наворои мо шумода писанд ҳаст нест? мехоҳем ки фаҳмем дар рафти навор ягон камбудӣ боша ё ки мошино арзонанд, қиматанд, кадом намуди мошиноро монем, кадомоша зиёдтар мисол мо навор кунем. фикри шумо мода бениҳоят муҳиме бачаҳои азиз. ҳаракат кунен дар ҳамон комментариҳо баён кунен, чунки моро шумо тамошо мекунен, ягон германц англис тамошо намекунад бачаҳои азиз. мо аз рӯи комментария фақат навор мекунем, пешниҳод мекунем. хулоса кори мо ҳамин. мошини фурӯшии навбатӣ, BMW 5 аз рӯи комментарияш дагияй, солиш 1997, дар хуҷанди бӯстонӣ, 55000 сомонӣ нархаш. бензини газ, сӯзишвориш, кузоваш седан, моториш 2.8 литр, коробка передачи автоматика. мошин дар ҳолати беҳтарин, яксола ҳуҷҷат, полни ҳама тарафаи хулоса мошин, 55000 сомонӣ. баллонош дар ҳолати корӣ, документ дора. хоб масъалаи мотораш хубай, дарунаш кушод, объёмаш 2.8 литр. худотон занг занем бо. Nissan Leaf солиш 2012. нигоҳ кунем бародар азиз, дар душанбе бо нархи 64000 сомонӣ. кузов хечбек. хоб сӯзишвориш электричество меган. мақсад ба фикр ки ба зарядай. мо ҳам маълумот надорем. ба заряд мегарда. мотораш 04, коробкаш робот. мошин вагон. 100 км мегарда, як заряд меонем. ба фикр мам хеле 100 км дар як заряд мондан. солиш 2012, 64000 сомонӣ. сиденёш тозаи хушрӯ, краскаи хушрӯ, баллонош ҳолати корӣ, документ дора ҳама тарафа. нигоҳ кунед дирни мошин чӣ хелай, масъалаи сиденёшу, рулошу, краскаи оқиба беруни мошина бинед чӣ хелай. ҳамин хулоса фурӯхта мешавад. мошини фурӯшии ахирон ман бигем хато намекунед бачаҳои азиз,
Opel Astra F солиш 1996 дар кулоб бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвариш бензини газ, кузов универсални, мотор 1.6, коробкаш механика. мошина срочно мефурӯшем, 6 моҳа ҳуҷҷат, 4 баллон нав, ягон расходи мотор надора. номерои соҳиби мошин 918 35 43 53. барои тамос марҳамат кинед, худотон бо оиди мошин занг зад маълумоташро бигирен. мошин маъқул шава рафта баъд харидорӣ кунед. бародар азиз, дӯстони азиз, дар рӯи ҳамон экранҳои шумо мошини нав баромадгия. бародар азиз, агар навораи мо шумода писанд боша, моро эҳтиром кунен, дастгирӣ кунен. агар ҳамин наворда дорен, канали нави моай подписатсия кунен. бачаҳои азиз, хулоса дастгирӣ кунен. фақат обод бошем. боқӣ дар амони худо то навораи баъдина.